қарор мехоҳем барои паҳлавони тоҷик, барои Масъуди Аҳмадзод ва Рашбат Оргил, рақиби уст аз Муғулистон. мо бовар дорем ба паҳлавони тоҷик ва умед дорем ки ӯ метавонад дар ин рақобат дастболо гардад. кӯшиши нахусти ӯ бо яктаги сабз паҳлавони моҳоло гӯштин гирифта истодааст. албатта бояд паҳлавонони тоҷик дар риштаи гӯштингирӣ дар ин чемпионати ҷаҳон ки нахустин чемпионати ҷаҳон аст нишон бидиҳанд барои ҷаҳониён зебогӣ ва шаҳомату бузургии гӯштингириро. кӯшиши бениҳоят хоби Масъуди Аҳмадзод ва инҷо ҳалол бояд баҳо дода шавад. бале, ин ҳалол аст ва паҳлавони дигари мо низ дар ин марҳила аллакай дастболо мешавад. қаблтар аз ин Мирзоҷамил Рамазонов буд ки зафар ёфта буд. ҳоло бошад Масъуди Аҳмадзод чӣ қадар хуб гӯштин мегирад ва метавонад ки рақибро ноком намояд. табрик мегӯем мо Масъудро барои ин пирӯзӣ, барои чунин ҳунарнамоии зебо ва ин пирӯзиро ба кӯли мухлисони гӯштингирии тоҷикӣ низ табрику муборакбод мегӯем. вақте ки дасти рақибро гирифт Масъуди Аҳмадзод, паҳлавони муғул Раш дигар ягон имкон надошт ва ҷои гурез ҳам набуд. ягона коре ки ӯ метавонист карда бояд интизор мешуд ки кай тахтапушташ ба замин бармехӯрад то ин ки имкони дубора ба по шуданро пайдо кунад. ва ин аллакай бохт ёбуд ва пирӯзии Масъуди Аҳмадзод. бовар дорам ман ки бо чунин ҳунарнамоии зебои паҳлавонони тоҷик риштаи гӯштингирӣ ба зудӣ маҳбуби оламиён хоҳад гашт ва дар баробари гӯштини ҷудо махсусан ки албатта яке аз маҳбубтарин риштаҳои варзиш дар олам аст, дар баробари бузургтарин варзишҳо ба монанди футбол, баскетбол ва умуман дигар намудҳои варзиш аст. бовар дорам хуб риштаи гӯштингирӣ низ дар ин радиф қарор хоҳад гирифт, яъне дар миёни маҳбубтарин ва мухлистарин намудҳои варзиш.